ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир беҳад паплинои қиматира распродажа кардагем. И шанса айдаст нати духтарако 100 сомон ду либос гирен, баъд 100 сомон ай. Лекин аз ҳамино ду либос наметием. И худашам 4 либосай тамом, 4 либосай тамом барои ҳаваи духтарако. Ҳами вайкнет яктаиш гиред, мисол яктай дигаш гиред. Хулас беҳад материалҳои қиматӣ фасон распродажа шудагиаи 100 сомонӣ. Метавонед дархост кунед. Россия надорем доставка, фақат дохили Тоҷикистон. Касе дар материал дар кор боша, марҳамат, рақамҳои телефонтона нависеду ҷотона нависед, баъд суратҳои паплинора партоен дар WhatsApp. Кадомеша ки интихоб кардагед. Нигоҳ кунед, аи розви буд, байни зард буд, хушрӯан ё поло итальянкай. Ана и ранги хушрӯай, Versace, ай Versace нағз харидорӣ мекунанд. Боз барои шумо анамира дубора дархост кардем. Инчунин аз анамин ҳастай лён хушрӯай, лён качестваш да суперай качестваш. Ҳамияя лён мана метавонед дархост кунед. Анай глам фасонай духтаро марҳамат. Азибоя ранг дигая ҳастай, у рангшам нишон метим. Иам распродажа 100 сомон. Марҳамат. Материала ки фасон. Ози ранги дигарша бинен духтарако. Ина. И рангшам аҷоиб фасонакай нусхаи адраси дора. Сангакои хамилён дора духтаро, якм сортан ҳамаш. Аз ин навҳози ма дутта рангша нишон додам, розовию коричневи. Ана кабучам ҳастай, гили комбахтияй, поло итальянкай, болоша намихе атласи омадагияй, дурунуш боша пилаги. Хулас хушрӯай духтаро, пушаймон намешавен. Иҷа дар распродажа беҳад бисёрай бори имрӯз. Ҳамаш борои фасон. Ина нигоҳ кунед. Иам хушрӯ. Ази бо я ранги дигам аста? Сангош фасон задагияй духтаро. Ранги дигаришам аста ёзиам ҷа? Ина оз ранги дигаршам нишон метем. Метавонен ки дархост кунен. Ҳар рангшам рангои хушрӯи интихоб мекардаги, рангои мерафтаги хушрӯ. Тарако ҳоҷиёнаҳои фасон овардагием бо нархи дастрас 100 сомон. И санг, и качествада беҳад гӯё бепул меғалта. Беҳад хушрӯанд духтарако. Нигоҳ кунед. Иш гилш дига хелай. Диден? Инаиш занҷабил гилакай, иш боша инам хеле гили чаканӣ дорад. Бисёр хушрӯ. И на танҳо барои ҳоҷияҳо, балки ҳама метавона аз ин сафедаку харидорӣ куна. Киртада хушрӯи бад мебиёя. Материалш мулоимаки сабукакай. Ягонташ материаломон ғавс нестай духтаро. Ғавсои ба маъное ки ғавси зимистона нест. Ина нигоҳ кунед. Инаи атласи лёнай. Агар дар хотир дошта бошед духтаро, агар дар хотир дошта бошед, и 300 сомон буд. Ай чанд ранг буд. Ози ки рангош кам мондагия, ина распродажа шуда. И лёнай ҳам хе ғавсай ки лёнои бо дига хелайда. Хулас ҳозир распродажа да 100 сомон. Инаиш дига гилай. Касе ки харидорӣ мекуна, бурд мекунен ҳатман духтаро. Ина нигоҳ кунед, ҳамин санги задагиш худаш 100 сомон ғалтидагия. Леки ҳозир распродажа да мо 100 соми пешниҳод кардистем. Марҳамат, дер накунен духтарако ки и распродажа я рӯз давом мекуна, 2 рӯз давом мекуна. Хулас инаи ваиш индиски сабзай, ина сангакои хамилёнои фасон задагияй, лавдоманӣ, баъд розви дора. Аз ю дафъ бисёр харидан, и дафъаш бо овардем ки ҳамада бираса. Хулас нигоҳ кунед. Ишам беҳад нежни хушрӯ нозукак. Мана хоҳишмандо ҳамирӯза распродажамон ҳамаш хушрӯай материалош. Ина нигоҳ кунед. Иам 100 сомонӣ сангои хамилёнои фасон. Аз и ду рангай комбахт гилакан ҳардушам. Аз ду ранги комбахт метова. Тамом шудаги будан, ина бо овардем. Ана баъд аз ин пайлма. И пайлмаям хушрӯай фасонакай, нархаш 100 сомон. Иам 100 сомон. Баъд духтаро як гили дигаре ки беҳад хит шида буд исол, хит продаж, бисёр хушрӯ харидан, ина мебуд. Ҳозир распродажа шудагиай духтарако, марҳамат, 100 сомонда харидорӣ кунен. Качестваш суперай, зурай. Ана баъд аз рамашка. Рамашка у дафт духтаро бовар кунед, чанд каса кас кард
кам буд ҳамада нарасид бо овардем. Аз и бо я ранги дига ҳам дора. Инаи се ранг шай анаи намудуш бошад беранг шозима берангшам шумода нишон метам. Инаиш беранг шай диден уш се рангиш беранг анаи кабутак ҳастай хушрӯак. баъд аз анаи серии гулои савз дора хушрӯ харида буданд бо овардем духтаро. инаи гулмайдаи нишон тием. Яктай дига мехоҳам нишон додам. Инаи гулакҳои майда сафедак хушрӯе ҳаст ки материалаш аз наздик бина. Сангаш санги лолача задагиай мана қолаби лолачай муллой маки хушрӯ барои ҳоҷиаҳо хушрӯ хулас 100 сомон нархаш. баъд инаи зард ҳастай. И зардам тамом шуда буд ҳозир омад духтарако. аз ини як донай бинен чӣ хеле материали хушрӯи аз ин мо пеш распродажа карда будем. ҳозир айдури боро яктай дига биромад. ина распродажа бо 100 сомон. як гули фасони дигара нишонтон метам духтаро. беҳад хушрӯай лекин ду донай. касе успед кард марҳамат духтарако. ба ҳазур тамошо кунен авурма касе чизе гирифтанияй чандтаи интихоб кунед ки мисол ягонташ тамом шуда боша ягонтаи дига гирен. и як донай 190 сми будан. агар дар хотир дошта бошед корейский паплиномон ина ҳозир распродажада як распродажада 100 сом. як тай духтаро коричневи анаи лёнай фасонай и чандтай аз и хай ҳаст 100 сомон. ана баъд аз анами расветкора нишон тием. ини миё хушрӯан духтаро киртада мана 100 сомони се ранги фасон дора. сиёҳай ина гулои сирхак дора ва ина хеле сабзи салатви ҳастай бисёр фасон. хулас духтаракои азиз ҳамирӯза навори мо ҳамаш паплинои фасон буд. аҳамият битиен ҳамаш қиматӣ будан. распродажа кардагием. баъзеҳош чӣ хеле гуфтум камай барои ҳаваи духтарако вақте харидорӣ кардан мехоҳед чандта як бура интихоб кунед. бо ҳамин саломат бошед. хайр то видеоҳои оянда.